салом дӯстони азиз, хуш омадед амакаса. ваалайкум басалом. худам якам охи худат ҳамсинфи май охи баъбад ки якам меши марҳамат карда биёед ида фақат наши дигар фақат торт тайёр мекунем, торта тайёр мекунем. ози насиб боша дӯстои азиз, хуш омадед амакаса. касе ки наомада, касе ки омадеста, хуш омадед амакаса. ваалайкум басалом, хуш омадед. шукронаи худо мо созем. апаҷон шумо нағзед созед, кӯдако созанд, кулучотону додум. касе да кулуш дар кораи дӯстони азиз, кулуш гуфтам бигира. имрӯз насиб боша тайёр мекунем тортаи кира. насиб боша тайёр мекунем торта барои як пазакасу бугем. ҳамихел. ваалайкум басалом, хуш омадед чаи фотима. сози хуби кӯдако созан. ваалайкум басалом, хуш омадед девишка хоҳарҷон. сози хуби саломатӣ соз, хонагиҳо соз, падар модар ҳама каса нағзен хубен. дӯстои азиз, хуш омадед ҳама каса. худо ҳама вақт соз бошед. панҷум лайк. хуш омадед угона тв. раҳмат барои лайк. биқаб лайка қапидам. марҳамат. хуш омадед дӯстои азиз. сар мекунем иҷода ҳеҷ суҳбат мекунем ва кор тайёр мекунем. ҳар эфира мехӯрад. нав ба канали мо пайваст шуда бошед. хуш омадед. рӯзои чоршанбеву якшанбе мо эфир дорем. ҳар эфир мо ҳарчи тайёр мекунем. дар эфир ҳам суҳбат, ҳам тайёр. девушка салом медад угона тв. тор мехӯрем адоне насиб торта намехӯрем. торта тайёр мекунем ба як хоҳари азиза тухфа рой мекунем. созан ҳамакаса хонагиҳо таваҷҷӯҳ сабскор ман наметавад чида шомади пачапа ин овози кулур мекемтар метавад намедонам ё бисмилло халайҷо. шомади ҷиёнҷон мородиҳо хола духтаре дорем қурбонишон макамага эфир дорем кайда мехонӣ. салом алейк рои барои чӣ наметавад сабсони ман ин акӯ метавад кулушта додам вай бе кулуш буди мумин спам рафте сабой намедонем чӣ хеле кадаки пантаистай инҷа мумин лайк шумо фарзон дар шомади фарзонозодамо сози хубӣ. салом алейк гарибо. ваалайкум асалом. хуш омадед. даҳум лайк. салом мухтарама касасозем. хуш омадед. салом алейкум. салом.
شیبه